ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам. Мехоҳам дар як мавзӯъ камакак суҳбат карда бошам. Бисёр корафтода мешавам барои асбобу анҷом хариданҳо, барои таҷҳизоте ки барои тӯи мардума тайёр кард, флешкаву коғазу диску ҳамин гуна чизҳо. Бисёртар сафар мекунам ба шаҳри Душанбе, ба шаҳри Хуҷанд. Аз сабабе ки бисёр раводиҳо мекунам, як манзара бисёр пешорӯи назарам давр мезанад. Боз нагӯед ки дигар масъала наёфтӣ, омадӣ ба ҳамин ронандаҳои таксиҳои кирокаш часпидӣ. гап дар сари часпидан нест, аммо ба он хотире ки барномаи ман ҷолиб шавад, ба он хотире ки шумо ҳамин суханҳои маро дуруст дарк кунеду фаҳмед, ман якчанд навор ҳам гирифта будам аз ҳамун ҷангу ҷанҷолҳои таксистҳо, аз гапҳое ки аз сохтакориҳое ки барои як нафар шуда аз мошини як нафар фароварданҳову чӣ гуна як дар ролҳо бозӣ карданҳову чӣ гуна кашмакаш карданҳо хостам як барнома карда бошам. аммо дилам нашуд ки ҳамун наворҳоро пешорӯи шумо гузошта бошам, зеро ки шояд ба иззати нафси касе мерасам, шояд ки касе маро бад мебинад, шояд ки ҳамин кори ман нодуруст бошад. Ба ҳамин хотир наворҳое ки ман карда будам кӯр кардам, нагузоштам. Аммо мехоҳам ки ҳам ту гуфта гузашта бошам. бисёр ронандаҳои ки ба самти Душанбеву Панҷакен, ба самти Душанбеву Хуҷанд ё аз Хуҷанд ба Панҷакен ба кирокашӣ машғул ҳастанд, бисёр як амалҳояшон барои ман хушоянд нест. инро ман аслан барои худам намегӯям, танҳо ба он хотире гуфта истодам ки агар ягон меҳмонҳои хориҷӣ мебиёянд, агар ягон сайёҳон мебиёянд аз ҷумҳуриҳои ҳамсоя, ҳамин манзара камеам бошад ҳолати бади мову шуморо муаррифгар мешавад. кашмакашҳое ки мекунанд, сумкакашиҳое ки мекунанд, баъд аз он ба ғайр аз ин, агар як нафар сафаркунанда, агар як нафар мусофирро вохӯрда монанд, ҳамон гуна гирд мегиранду суҳбатҳо мекунанд ё гирд мегиранду ҷалб мекунанд ки ана ҳама хел гап мезананд, дар таги фӯки одам ана ҳама хел гап мезананд. бовар кунед, ин чизи хуб нест аслан. баъд як ҳолати дигар ҳамин аст ки вақте ки хоҳарҳову занҳо агар сафар мекардагӣ шаванд, онҳоро ҳам иҳота кардаву намегузоранд ки ба ягон ҷо қадам гузоранд ва як ҳолатҳое рух медиҳад ки ҳамун зан ё ҳамун духтар худашро ноҳол ҳис мекунад ва дар як иҳотаи мардони бегона гӯё ки қарор мегирад. инаш аз ин ҷониб мехоҳад ки гирифта барад, инаш аз ин ҷониб мехоҳад ки бо мошини вай раванд. Ба ҳамин хотир як муҳити носозгоре ба вуҷуд мебиёяд. хай дигар майдачӯда хелоҳо ҳаст ки ин чизҳоро гуфтан шояд ки дуруст ҳам набошад. ҳамин гунаву ҳамин гунаҳост. ва бисёриҳо вақте ки ягон чизро медиҳед ки ҳамин рӯз шумо оё одам дореду ҳамин чизе ки ман равон бояд кунам ҳамин рӯз бояд рафта расад, оё ҳамин рӯз меравад ё не, онҳо ҳама одам дорам гуфта мегиранду, аммо тақдири ҳамун чиз ҳам муаллақ дар ҳаво мемонад ки ҳамин рӯз оё мерафта бошад оё не. умуман ман ба он шахсоне ки хизмати софдилонаву ростдилона ба мардуму ба халқ мекунанд сари таъзим фурӯ меовардам, якҷаҳон ташаккурҳо мехондам. ба иззати нафси ҳамагон расиданӣ нестам, аммо ҳамин ҳолатҳо аҳён рӯх медиҳад. ман ба ду самт ду бародарро тавсия карда мехоҳам. аслан ин бародарое ки ман ба шумо тавсия мекунам эҳтиёҷ ба реклама надоранд. инҳо аллакай муштариёни зиёди худашонро доранд, эҳтиёҷ ба реклама кардани ман надоранд. ман танҳо софдилона мехоҳам тавсия кунам ки ба самти Панҷакенту Хуҷанд бобои Нарзулло, бародари азизи мо, аллакай солиёни дароз ба ҳамин кор машғул ҳастанд, ба кирокашӣ хизмати мардум мекунанд. бовар кунед, бениҳоят инсони хуб ҳастанд, бениҳоят инсони хуб ҳастанд. ман боварии комил дорам ки ҳамин шахс ҳар рӯз рафта мебиёянд. аллакай аз ин ҷониб ҳам клиент доранд, гӯем барои оммафаҳм шудан, аз он ҷониб ҳам клиент доранд. ҳар рӯз дар ҳамин роҳ ҳастанд. мақсади гапам чист? шумо вақте ки ягон ашё равон кардан мехоҳед, дилпур бошед ки ҳамун шахс вақте ки истгоҳ баромаданд ҳатман мераванд. худо хоҳад, агар ҳам нарафтанд ҳатман кори шуморо буд карда мефирсонанд. баъзе хислатҳое ҳаст дар ҳамин бародар ки ман аслан хоста будам ки бо ҳамин шахс як барнома кунам барои ибрат гирифтани дигар навкорон ё кӯҳнакороне ки ҳамун айбҳое ки ман гуфтам дар онҳо муҷассам аст. ин бародар аз хоксорӣ розӣ нашуданд ба ҳамин чиз. шояд гуфтан баъзеҳо хато мефаҳманд ки мо худамон реклама карда истодем. ба ҳамин хотир бозам мегӯям ки ин бародар эҳтиёҷ ба реклама надоранд, аммо ман ҳамун хислатҳоеро мехостам фаҳмонам ки баъзе бародарое ки ба ҳамин кор нав даст заданӣ ҳастанд, ибрат гиранд, ёд гиранд ва пайроҳае ки ҳамин бародарон зер карданд, зер кунанд ки баракат ёбанд. бовар кунед, агар
одамоне бошанд ки ба боварии ҳамин бародарон ба ҳамин гуна бародарон даромадагӣ бошанд, корашон хелоҳо осон буд мешавад. ҳатто ман ҳамин бисёр корам мефарояд, занг мезанам, ҳатто 500 сомону 700 сомон маблағ ҷое додан дар кор асту чизи мана овардан дар кор аст, аз кисии худашон медиҳам, чанд рӯзаҳо суроғ намекунам бечора, баъд аз чандин рӯзҳо ман маблағашона боз мегардонам. умуман ман чӣ гуфтанӣ ҳастам, корам осон буд шав аст, корам осон буд мешавад. барои ман бениҳоят хушоянд аст бо ҳамин бародар сару кор гирифтан, ё чиз мефирсонам ё одам мефирсонам, ором табиат ҳастанд. ман гуфта монам ки бо баъзан ронандаҳое ҳастанд ки хафнок сабқат мекунанд, яъне апасни абгон мебуранд. бовар кунед, ҳамин пеш паворот аст, намегӯяд аз пеш мошин мебиёд ё не, баромадан мегирад. ин бародар ҳамихе характерҳое надоранд, бениҳоят эҳтиёткор ҳастанд. як чиза ман хотиррасон кунам ки барандаву биёранда парвардигор аст. хатогӣ ҳама дорад, хатогӣ ҳама дорад, аммо дар умум агар баҳо диҳам беҳтарину беҳтарин ронанда ҳастанд. шумо метавонед ки муроҷиат кунед, рақамҳои дар зери экран буда рақамҳои ҳамин бародар аст, дар самти Панҷакенту Хуҷанд. ҳар рӯз рафта мебиёянд, ором табиат ҳастанд, бо мардум забон меёбанд. агар ҳам овардан натавонистанд ё бурдан натавонистанд, то ҳадди имкон кори шумоя буд мекунанд, ба ягон ронандае тавсия метиҳанд ё ронандаеро ёфтаву додаву ҳамон кори шумоя буд хоҳанд кард. ҳатман бовар кунед, як характерҳои мулоими аҷоиб ҳам доранд. бисёр мардум аллакай аз пасашон сухани некашон, сифати некашон мекунад. ҳамон одамҳое ки ба ҳамин бародар корафтода шудеду суханои мана тасдиқ мекунед, дар зери комментария ҳатман нависед. ман аслан аз бисёр одамҳо аз як ҷиҳат хафа неву чихегум роҳафтода ҳастам ки вақте ки ҳамин як шахса сифат мекунед, дар зери комментария як чизи хурдакак як фикрашона навистан ё шар медоранд ё гарданашон ёрӣ намедиҳад. ман боварӣ дорам ки ҳамин ҳамдиҳагони мо бисёрияшон дар самти Хуҷанду Панҷакен ба ҳамин бародар муроҷиат мекунанд. албатта ман намехоҳам ба иззати нафси дигарон расам. инҷо ҳастам бо дигар бародаре ки хизмати мардума софдилона мекунанд, аммо ман чихе ки ба ҳамин бародар диламам пур, як худе мегӯед ки худам ҳамон корро буд карда истода бошам, як амонати нозук додан хоҳам, ба ҳамин бародар бовар мекунам. инҷо ҳастанд дигарҳо ҳам, албатта дигар ронандаҳо ҳам зинда бошедон. баъд боз як чизи дигар ки гуфтам ки аз дигар деҳаҳо вақте ки гап дар ҳамин мавзӯъ меравад, ҳамин бародара сифатҳои хуб мекунанд, сифатҳои хуб мекунанд. ва дар самти Панҷакенту Душанбе тавсия мекардам бародари азиз Сорбон. ин бародар ҳам хело ба ҷавонии худ нигоҳ накарда корбудкун ҳастанд, дилёб ҳастанд. ҳатман кори шумоя дар самти шаҳри Душанбе ё Панҷакен ҳатман буд хоҳанд кард. ҳатман аз номи мо салом гуфта бошед. барои мо хушоянд аст вақте ки шумо аз номи мо салом мегӯед ва мегӯед ки мо ҳамин наворо тамошо кардем. бигзор ҳамин як умр ҳамин бародарон хотира дар ҳамин канали мо боқӣ монанд, зеро ки бовар кунед, аз таҳти дил мегӯям, дар хизмати мардум софдилона хизмат мекунанд. ҳамин кори худашон ба устои кори худашон аст. дар ҳамин соҳа дар ҳақиқат корбудкун ҳастанд. ба якояки ронандаҳое ки дар хизмати мардум ҳастанд, дар роҳҳои дур, дар тамоми самт фаъолият мекунанд, роҳи сафеди бехатар орзу дорем. ягонтаи шуморо бад намебинем, аммо мехоҳам ки ба мардум хизмати софдилонаву содиқона карда бошед. баъд дар охир чӣ гуфтанӣ ҳастам, шумо бо ҳаминҳо меравед намеравед, ман кор надорам. боз нашавад ки аз сабаби носозгориҳои техникӣ, бо сабабҳои мошин вайрон шуданҳо ё бо ягон сабабе аз рафтанатон пушаймон шудаву аз ман домангир шавед. барои ман ҳардуи ҳаминҳо сахт маъқул ҳастанд. хизматрасонияшон, муомилаашон, нарху навояшон, инсофашон, ҳама ҷиҳата барои ман маъқул аст. ман дигаронро намедонам, ман касеро маҷбур карданӣ нестам ки бо ҳаминҳо равед. худо нигаҳбонатон, роҳи ҳаматон сафед, зиндаву саломат бошед. як ҷаҳон ташаккур.